салом мухлисони барселона ва канали барса TJ. овозаҳо ва хабарҳо ҳеҷ гоҳ дар ҷаҳони футбол тавре паҳн намешаванд ки ояндаи як бозингар ё ҳатто як дастаро ба куллӣ тағйир диҳанд. яке аз ин нуқтаҳои гардишӣ қарори ҳамлагар Марк Гиу дар бораи гузаштан аз дастаи ҳозираи худ яъне барселона ба Челси Лондон аст. ин интиқол ваъда медиҳад ки яке аз барҷастатарин дар равзанаи интиқоли ҷорӣ хоҳад буд. Луис Рохо, рӯзноманигори маъруфи варзишӣ, чанде пеш хабар дод ки Марк Гиу дар рӯзҳои наздик бозингари Челси хоҳад шуд. ба гуфтаи ӯ, Гиу аллакай дастаи англисиро дар бораи тасмимаш оиди қабули ин пешниҳод огаҳ кардааст. пас аз андешаҳои зиёд, машварат бо аҳли оила ва намояндагонаш, ҳамлагар тасмим гирифт ки дар корномаи худ як қадами ҳалкунанда гузорад. барселона ба Гиу шартномаи 4-сола бо маоши 2 миллион евро дар як сол бо иловаи мукофотҳои дастрас пешниҳод кард ки клуб онро ба сифати бозингар мутаносиб мешуморад. аммо Челси ба саҳна бо пешниҳоде даромад ки аз шартҳои молиявии каталониҳо 3 маротиба зиёдтар буд. чунин фарқияти назаррас дар шароит интихоби Гиуро қариб аён сохт, зеро ҳама чиз аз хоҳишҳои шахсӣ ва орзуҳои касбии ӯ вобаста буд. илова бар ин, Гиу медонист ки дар барселона ӯ имкониятҳои маҳдуд барои бозӣ хоҳад дошт, дар ҳоле ки дар Челси имкони баромади ӯ дар ҳайати аввал хело бештар ба назар мерасид. ин як ангезаи иловагӣ барои гузаштан ба клуби англисӣ шуд. рӯзноманигори маъруф Фабрицио Романо низ ин хабарро тасдиқ карда гуфтааст ки here we go, Марк Гиу ба Челси меравад. байни агенти футболбоз ва Челси аллакай созишномаи шифоҳӣ баста шудааст ва интизор меравад ки ба таври расмӣ оиди интиқол дар охирҳои ҳафта эълон хоҳанд кард. эҳтимол аст ки Гиу бо бошгоҳи англисӣ шартномаи дарозмуддат ба имзо расонад ва дар фаъолияти касбии худ саҳифаи навро боз кунад. ин иқдом на танҳо ҳаёти бозингарро тағйир медиҳад, балки ба стратегияи ҳар ду клуб низ таъсири ҷиддӣ мерасонад. барои Челси ин як имконият барои таҳкими иқтидори ҳамлаи даста аст, дар ҳоле ки барои Барселона рафтани Гиу талафоти як ҳамлагари боистеъдод хоҳад буд ки акнун бояд бо дигар бозингар иваз карда шавад. дар ҳар сурат ҷаҳони футбол таҳияи ин ҳикояро бо диққат пайгирӣ мекунад ва интизор аст ки чӣ гуна мушкилоти нав ба касби Марк Гиу ва динамикаи бозии Челси таъсир мерасонад. бозиҳои Евро 2024 бо шуру шавқ идома доранд ва аллакай иштирокчиёни даври плей-оффи мусобиқа расман маълум шуданд. кадом даста шонси беҳтари роҳ ёфтан ба финалро дорад? тамошои бозиҳоро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшавканори дунё, вале муҳимтар аз ҳама барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то 8000 сомонӣ дар аввалин ҳисобпуркунӣ бо промокоди TJBARCA пешниҳод мешавад. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. трансфери Микаэл Фае ба Порту ба яке аз достонҳои асосии интиқоли равзанаи тобистона табдил меёбад. ҳимоятгари сенегалӣ ки номаш чанд сол боз бо бошгоҳҳои бузурги аврупоӣ ёд мешавад, қароргоҳи футболии худро иваз кунад. маълумот дар бораи ҳаракати дар пешистодаи бозингар ба Португалия бештар ва бештар пайдо мешуд ва сабаби ин на танҳо ба муваффақиятҳои кунунии ӯ, балки ба амалҳои моҳиронаи агенти ӯ низ тааллуқ дорад. маблағи интиқол тақрибан 15 миллион евроро ташкил медиҳад ки дар воқеияти бозори муосир сармоягузории хело муҳим барои Порту аст. хусусияти вижаи ин қарордод банди бозхарид аст ки ба Барселона имкон медиҳад ки ояндаи бозингарро зери назорат бигирад ва дар ҳолати зарурӣ ӯро ба сафи худ баргардонад. музокироти байни Порту ва Барса беш аз як ҳафта тӯл кашид. Фае аллакай ба ин интиқол розигии худро изҳор кардааст, аммо анҷоми қарордод ба далели баҳсҳо дар бораи маблағи ҷуброн ба таъхир афтодааст. Барса дар навбати худ ба ҷудо шудан аз ҳимоятгари боистеъдод шитоб намекунад. дастаи Каталониё мехоҳад ки ӯро дар тамринҳои пеш аз мавсимӣ таҳти роҳбарии ханси ФЛИК ки потенсиали Фаеро ҳамчун муҳофизаи чап мебинад бисанҷад. дар ҳоле ки агенти бозингар дар Португалия аст, нозукиёи шартномаро муҳокима мекунад. Барса бовар дорад ки Фае тамоми имкониятҳоро дорад ки дар ҳайати аввал ҷойгир шавад. аммо дар футбол чунон ки медонед бисёр чиз на танҳо аз нақшаҳои ситоди мураббиён
чемпион, балки аз воқеияти молиявии клуб вобастагӣ дорад. Агар пешниҳоди фоидаовар расад, нақшаҳо метавонад тағйир ёбад. Ҳамин тариқ вазъ дар атрофи интиқоли Микаэл Фае мутаваққиф боқӣ мемонад. Он бо диққат бар кашидани тамоми тарафҳои мусбӣ ва манфиро ҳам аз ҷониби бозингар ва ҳам аз ҷониби ҳар ду клуб талаб мекунад. Интизор меравад ки тафсилоти бештар ва эҳтимолан тасмими ниҳоӣ дар бораи ин гузариш рӯзҳои наздик қабул шавад. Дар ҳар сурат барои мухлисон ва таҳлилгарон ин боз як сабаби дигар аст ки таҳаввулоти ҷаҳони футболи бузургро бо диққат назора кунанд. Барселона намехоҳад Ансу Фатиро нодида гирад. Шӯъбаи варзишии даста нақша надорад ки ӯро зуд ба бошгоҳе ба иҷора равон кунонанд. Ханси ФЛИК метавонад ҳамлагарро дар тамринҳои пеш аз мавсимӣ санҷад. Дар даста мехоҳанд бубинанд ки худи бозингар ва бозор чӣ гуна рушд меёбад. Барса розӣ нест ки дар сурати иҷора рафтан қариб тамоми маоши Ансуро пардохт кунанд. Аз ин рӯ барои клуб боқӣ мондани ӯ афзалтар аст. Агар ягон клуб маблағи зиёда аз 40 миллион евроро пешниҳод кунонад, ин чизи дигар хоҳад буд. Барса ба таври возеҳ дарк мекунад ки барои Ансу нақшаи инфиродии тарбияи ҷисмонӣ таҳия кардан лозим аст ки арзёбии ибтидоии ҳолати ӯро пас аз иҷора дар бар мегирад. Дар клуб чунин мешуморанд ки Ансу бояд худро бовар кунонад ки ӯ метавонад боз дар ҳайати асосӣ нақши калидӣ бозад. Ба ҳамин тамом дӯстон, ҳатман дар канали БАРСА TG обуна шавед ва дар ҷараёни навгониҳои футболӣ бимонед. То боздид.